салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Комиссарияти ҳарбии вилояти Москав идораи вобаста ба вазорати мудофиаи Русия аз Каромат Шарипов, раиси ҷунбиши муҳоҷирони тоҷик, талаб кардааст, ки беш аз ним миллион рубл нафақаи дар 2 соли охир гирифтаашро баргардонад. Шарипов охири соли 2017 бо ҳар хел тӯҳматҳо аз тарафи Русия қонуни муҳоҷирати Русия ба Тоҷикистон ихроҷ шуд ва аз ҳаққи шаҳрвандии он кишвар маҳрум гардид. ӯ қарори ихроҷ ва маҳрумӣ аз шаҳрвандии Русияро ғайриқонунӣ медонад ва мегӯяд 25 сол дар сафи артиши он кишвар хидмат кардааст ва ба гирифтани маоши бознишастагӣ ҳақ дорад. омодаам беш аз ним миллион рубл нафақаи гирифтаро баргардонам, ба шарте ки ҷониби Русия барои хидматҳоям дар артиши он кишвар қурбонии зарари маънавӣ диҳад, гуфт ӯ рӯзи 7 март. Маркази ҳифзи иҷтимоии Комиссарияти ҳарбии вилояти Москав дар номае ба Каромат Шарипов гуфтааст, баргардонидани маблағеро тақозо дорад, ки дар давраи дар Тоҷикистон будани ӯ дода шудааст. нусхаи нома дар ихтиёри худаш ҳаст ва дар он зикр мешавад, ки Каромат Шарипов нафақаи дар солҳои 2018 ва 2019 гирифтаашро ихтиёрӣ баргардонад. Шарипов ин иддаои вазорати мудофиаи Русияро беасос шумурд ва гуфт: ман аз соли 1999 боз нафақаи Русияро мегирам. ин қарори охир нодуруст аст. бале, ҳатман нодуруст аст. ба ҳаққи Каромат Шарипов онҳо ин ҳамаш дурӯғ аст ва онҳо ба таври тӯҳмат Каромат Шариповро ихроҷ карданд ва боз мехоҳанд аз нафақаи гирифтаашро баргардонанд. ин хатогӣ аст. шумо чӣ фикр мекунед? ҳатман нависед, дӯстони азиз.